сокинони ноҳияи мунобод баъди расидан ба ниятҳои неки роҳбарияти олии кишвар ва қонегардонидани эҳтиёҷоти хеш бо маҳсулотҳои ғизоӣ аз ҳар як порча замини корами обӣ мақсаднок истифода бурда аз қитъаҳои наздиҳавлигӣ ҳосили дилхоҳ мерӯёнанд. бонувони сарбаланди ноҳияи муминобод дар баробари тарбияи фарзанд имрӯзҳо дар захира намудани маводҳои консервагӣ аз ҳисоби сабзавот бисёр масъулияти баланд ҳис карда, дар тамоми хонадоне ки имрӯз ворид намегардӣ, занони мо ба консервакунонӣ меваҳо, сабзавотҳо машғул ҳастанд. Ва имрӯз хеле ки мо дида истодаем, имрӯз занони бонувони мо зиёда аз 5000 ҳанами хел маводҳои консервакунонӣ ва зиёда аз 6000 афшураҳои мевагӣ маҳкам карданд, ки барои захираи зимистон омодаи ҳамаҷониба дида истодаанд. оилаи саидоваҳо дар ноҳияи мунобод аз ҷумла он хонаводаҳое мебошанд, ки бо дар назардошти истифодаи пурсамар ва риояи тадбирҳои соҳа аз қитъаи замини наздиҳавлигӣ то 2-3 ҳосил аз қабили картошка, помидор, лӯбиёдонагӣ ва дигар маҳсулотҳои ғизоӣ ба даст меоваранд. мо дар ҳамин 6 сотиқ замини назди ҳавлигӣ аз аввали баҳор помидор, бодринг, каду, қаламфир, лӯбиё, ҳамаи картошка, ҳамаи маҳсулотҳоро киш мекунем. баъд вақте ки мо картошкае ки дар моҳи март мекорем, ҳамин картошкаро мо дар моҳи июн, ахири июн дар ҷамъоварӣ карда, баъд дар ҷои ҳамун картошкаи ба даст овардагимон бо маҳсулотҳои бо дигар такрорӣ мешинонем. масалан ҷувори макка мекорем, лӯбиё мекорем, бодринг мешинонем. баъд бо аз ҳамин маҳсулотҳои ҳамин тайёр кардаи худмон консерваҳо тайёр мекунем, бодринг маҳкам мекунем, помидор маҳкам мекунем, аз меваҳомон боша афшураҳо тайёр мекунем. воқеан ҳам мавриди ин хонадон гардидан шахс бо заҳмату меҳнатдӯстӣ ва зебоипарастии ин бонуи ҳунар баҳои баланд дода аз гулу рустаниҳои зебанда баҳравар мегарданд. ҳар як сабзавоти парваришёфта аз қабили помидору қаламфури булгорӣ, караму сирпиёз, лӯбиёдонагӣ аз заҳмату кордонии ин бонуи ҳунар дарак медиҳад. бо иттилои латифамо саидова аз ҳосили кишти аввал қаноатманд буда наздик 300 килограмм картошка, 200 килограмм помидор ва дигар номгӯи сабзавоти тару тоза ҷамъоварӣ намудааст. ин бонуи ҳунарманду меҳнаткаш дар омода намудани консерваю афшураи мева таҷрибаи кофӣ дорад. сокини дигари маркази ноҳия рустамо ҳусайнова, ки дар маҷмӯъ қитъаи наздиҳавлигиаш 6 сотиқ заминро дар бар мегирад, ҳатто як порча заминро бекор намуда маҳсулотҳои гуногунро кишту парвариш намуда аз ҳосили ҷамъоваришуда консерваю афшураи мева омода намудааст. мо ин ҳар сол қариб ки аз ҳамин участкаи назди ҳавлигии худамон қитъаи замини назди ҳавлигӣ 6 сотиқа ташкил медиҳад. дар ҳаминҷа киштҳои помидору бодрингу аввал картошка мекунем, картошкаро ҷамъоварӣ карда баъди картошка ҳосили помидору мешинонем ва помидор, бодринг ва инчунин ҳавлии худмон аллакай зардолуни ҳастаи афшураи зардолу, олуболу дорем, олуболу афшура мекунем ва инчунин консерва мекунем аз бодрингу помидори назди ҳавлигии худамон. захираи ҳамаямё барои замистонгузаронии фасли зимистон. бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи мунобод дар ин самт, яъне истифодаи пурсамари қитъаҳои замини наздиҳавлигӣ ва омода кардани консерваю афшураи мева барои фасли зимистон чунин таҷрибаомӯзиро ташкилу баромонда бонувони ҳунарманд ба мисли Рустамо Ҳусайнова аз таҷрибаи хеш дигар бонувонро баҳравар намуданд. бахусус оилаҳои ҷавонро ба рӯзгордорӣ талқин менамояд. дар воқеъ Латифамо Саидова ва Рустамо Ҳусайнова токунун дар баробари захираи ғалаю нахуд ва лӯбиёдонагӣ аз қитъаи наздиҳавлигӣ бошад ҳар яке то 300 адад қуттии шартии маҳсулот омода намудааст.